Акум мегӯям кори кагихтмон дар калазардо маъқул мешавад? ҳо 100% метаваку унам болояш камтара каҷелай ба ҳамин шикатури кагимон дафт монакунам бо ака. нобуд мерем ватан худо ака дафт монакунан ака ман нав якум бора Россия омадам. ягон борига каги буди шикату як бор аммо оғлои говора кавдум тамом. ҳичи гап надора я балош мекунем унам ҷаш камтара каҷела омада 100% мекунем пага ку агар бигам безебай баъд ай сари нав хай мегирем созиш мекунем. ман ба ҳамеди хидатум ака я балош ки бовар ки барои билет гирифтан ду говмона ду гусалара я ду гӯспанди дигар афрохтум баъд омадум ака бовар ки сағира парвон ака чо кади муҳаммад асабод вайронай? чӣ хел вайрона шавад дамхели одамои мирғ 2-3 сайт аз спонсор шидам гуфтак то 2,500 подписчикот мия рӯзшонасиё кунем ягон подписчикот наёмад. бо як хеле сайт ҳамегира спонсора ҷамъ мекуна баъд сайта саз ҳамефурша баъд менависчон мегам мо админи навим сайта нав харидагем. лаънатиёра мебини сайтошон 10-15 ҳазория хирсам мешавад мегӯяд ки мия ягон 5-6 ҳазор рӯзшонасиё кунам мия ягон 300-400 бо ҳамаш отписатся мегина баъдиги ба менависчон мегӯӣ ки хай чӣ бай хеле гарантия доди иқомат мегаи як хай мо додем шумо натонистем харида чиён мегӯӣ рӯзшонасиё аблаҳои ҳайвонот дунёра хурданам хеле ҳайвонот ака ҳушёр шайҷайсе подписчикошон бисёр фейкам. баъд чӣ хел подписчикора бихезонем? ай сайти ҷангалистон реклама бихарохӣ чем во я танин табиам местам подписчику